бисмиллоҳи раҳмони раҳим. худованди субҳон ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассаламро вақте ба паёнбарӣ барангехт ки дунё ба марҳалаи поёнӣ расида буд, нишонаҳои охират наздик ва мардум дар гумроҳӣ. дар ин ҳангом худованд ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассаламро паёмрасон ва барои мусалмонҳо сарбаландӣ қарор дод. сипас худованд китоби муқаддаси қуръонро барои мо нозил фармуд, китоби наҷотро. қуръон нурест ки хомӯшӣ надорад, чароғест ки дурахшандагии он охир надорад, дарёест ки умқи он дарк нашавад ва роҳест ки равандаи он ҳаргиз гумроҳ нагардад, ҷудокунандаи ҳаққу ботилест ки дурахшиши далелаш ҳаргиз хомӯш нагардад. қуръон биноест ки сутунҳояш ҳеҷ гоҳ вайрон нашавад, шифодиҳандаест ки бемориҳои ваҳшатнокеро даво мебахшад. азизон, бар сари беморон қуръон бихонед. китоби қуръон қудратест ки ёваронаш шикаст надоранд ва ҳаққест ки ёрикунандагонаш мағлуб нашаванд. қуръон маъдани имон аст, дарёи илму дониш аст, сарчашмаи адолат ва наҳри ҷории адл аст. дарёест ки ташнагони он обашро комилан натавонанд кашид ва чашмаест ки обаш камӣ надорад. муҳтарам ҷамоат, хонаест ки мусофирон роҳи онро фаромӯш нахоҳанд кард. худованд қуръонро фурӯнишонандаи ташнагии илми донишмандон ва борони баҳор, барои қалби фақиҳон ва роҳи густарда ва васеъ барои солеҳон қарор додааст. арабҳо пеш аз нузули китоби қуръон, шумо медонед ки духтарҳояшонро зинда ба зинда мегуронданд. бародар, ин бехудову бединҳоро бина. инсон фарзанди худашро зинда мегуронад магар? худованд бо фиристодани ин китоби муқаддас ҳамаи расму оини нопоки замони ҷоҳилиятро аз байн бурд. қуръон ин қонуни худо дар рӯи замин аст, пас ба он амал кунед. марҳамат аст, раҳмат аст барои касоне ки аз он панд мегиранд. намозро бар уҳда гиред ва онро нигаҳдорӣ кунед. бисёр намоз хонед ва ба намоз худро ба худо наздик созед. намоз дастуре аст ки дар вақтҳои хос бар муъминон воҷиб шудааст ва кӯшиш кунед ки онро тарк насозед ва ҳамеша барпо доред. оё ба ҷавоби дузахиён гӯш намедиҳед? он ҳангом ки аз онҳо пурсиданд, чӣ чиз шуморо ба дузах кашонд? онҳо гуфтанд, афсӯс ки мо аз ҷумлаи намозгузорон набудем. ҳамоно намоз гуноҳонро ба монанди баргҳои тирамӯ мерезонад ва банду занҷири гуноҳонро аз гарданҳо мекушояд. муҳтарам ҷамоат, тамошои бозии футболу филмҳову сомонаҳои интернетӣ соатҳои дароз давом мекунад, аммо намоз беш аз 10 дақиқа вақтро намегирад. қуръонро на танҳо тиловат кунед, балки ба он амал намоед. худованд моро аз ҷумлаи ҳофизони қуръону намозро барподорандагон қарор бидиҳад. муҳтарам ҷамоат, иншоалло. бародарони азиз, як чизро гуфтаниям. духтарчае ки номаш суман аст, падарашро кофту коб доранд. берун аз масҷид фотороботи падарашро ба шумо тақсим мекунанд. сураташро дар усталбаҳое ки курсҳои омӯзишӣ часпонда шудааст дар болои онҳо часпонед. худо аз ҳамаи шумо розӣ бошад, иншоалло.